салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали ман. имрӯз хостам боз камтар барои шумо як намуди идея нишон диҳам барои абед ё ужин тайёр кардан. хӯроки бомазза аст. духтаро, пеш аз влога сар кардан ман хостам миннатдории худама ба ҳамаи шумо расонам. ман аз ҳамаи шумо хеле миннатдор ҳастам ки канали мана дастгирӣ карда истодед. бигзор худованд дар ҳар як муроди дили шумо бирасонад. аз комментарияҳои шумо, аз дидори шумо ман бениҳоят хурсанд ҳастам. ташаккури зиёд. духтаро, инҷа сар мекунем. ман хостам имрӯз ужин ба домашний бургер тайёр кунам. ман бургера тез тайёр карда меистам. бачаҳо отказ намекунад, самое главное нағз мехӯранд. барои ҳамин имрӯз хостам тарзи тайёр карданашро барои шумо нишон диҳам. барои мо чиҳо лозим аст? барои котлеташа тайёр кардан инҷа бананда гӯшти говядина ҳаст. шумо метавонед гӯшти мурғ гиред ё ки фарши тайёр гиред мешавад. гӯшти гов буд, ман ҳозир мясорубка мегузонам, фарш тайёр мекунем. боз инҷанда батон ҳаст. дар батон оби гарм мерезим, 5-10 минут мемонем ки то мулоим шавад. боз барои котлеташ ба мо лозим мешавад як дона тухм, як дона пиёз дар кор мешавад. боз инҷа мехе намак, зираворҳо дар кор мешавад. барои начинкаш ман истифода мебарам солёни огурсӣ, як дона чеснок, помидори свежӣ, салат лист, боз пиёз. агар пиёз красный пиёз бошад, бургер бомазза мебиёд. мананда красный пиёзам нест, барои ҳамин обичный пиёз истифода мебарам. боз мананда инҷа ду намуди сир ҳаст. манихе дружба кусочини, боз манихе сир плавленый сливичный ҳаст. умуман сир фарқ надорад, чӣ хеле ки набошад истифода бурда мешавад. домашний бургер ин. мананда ҳозир мехе порсавой буд, истифода мебарам. боз инҷанда булочки готова, булочки тайёр аз магазин гирифтам духтаро. 3 пачка гирифтам. як пачкашанда 3 дона ҳаст. 9 дона бургер тайёр мекунам ҳозир. ба фикрам мерасад мова 9 дона бургер. ина булочкаша шумо метавонед хонаваям тайёр кунед, хонагӣ. боз агар сайли булочкаша калонтар карда тайёр кунед, бургер бо хушрӯ мебиёд. ин магазин ман бисёр тайёр мекунам. майдаҳак мешавад. агар начинка бошад рӯнаш ба анзи камтар майда мебиёд. агар хонагӣ тайёр кунед, булочкаша сайли калонтар гиред, агар бургер хушрӯ мебиёд. анамин чизҳо барои мо лозим аст духтаро. ҳозир рафтем хати шумо бургера тайёр мекунем. духтарои азиз, то охири видео бо ман бошед. ман аз ҳамаи шумо миннатдорам. ман ҳозир фаршро тайёр карда шудам. гӯшти ман бисёр буд. ман якбора мясорубкаи корфармудагӣ манда камтар бо фарш кара гирифтам. дигар хӯрокова барои мо 9 дона бургер кардам ба ман меқадар гӯшт бас мекунад, мерасад барои мо. мясорубка дӯстони азиз, дастурхони мо тайёр шуд. чӣ хеле ки дида истодед бургерҳо анамихе тайёр шуданд. бургерҳои хонагӣ домашний. боз инҷа барои усмон камтар макарон ҷӯшондам, чунки усмон бургера нағз намехӯрад, якбор мегирад даҳан кара мемонад. дар болош аз ҳамин фарши котлети бургер монд камтар, ҳамона зирбондам. боз ана инҷо салати летни кардам. дар инҷо сладкий перец, бодаринг, помидор, укроп, кашнич, боз пиёзи кавутак ҳамроҳ кардем духтаро.
шумҳо ва дар сари дастурхон бошед. иштиҳои соф, моваям иштиҳои соф духтаро. ана дӯстони азиз, ужина кара шудим. ба даргоҳи худованд шукронаҳои бисёр мекунем. Ин қадар ризқу рӯзи фаровон насибамон дод. духтарои азиз, умуман ҳамин занҳое ки влог снимат мекунанд, мо пеш аз влог снимат кардан бояд бо ҳама чизо моя тайёр мекунем, тоза мекунем, бо камераро қуш мекунем, мебинем ки чӣ хел ҳаст, ягон ҷои камбудиш набошад. анамин хел асосан ба фаҳмиши ман влог, ҳамин влоге ки оддӣ чӣ хел зиндагӣ мекунӣ, ҳамин хел ман ҳамин хел фикр фаҳмиши ман ҳамин хел аст. ана ҳозир ман барои шумо картинкаи нишон метиҳам, бинед после ужин. ана духтаро, мана ина боз влоги ҳақиқӣ мегӯн. дидед чӣ хел ҳама ҷо бардак, то този тайёр карда набуд. дидед рӯҳои столо хушрӯ буд, хушрӯ тайёр кардем. баъд ин акун жизн после камера мегӯн. ана дидед ҳама ҷо бардак. ҳозир бояд инҷои тоза кардан дар кор. анин усмон хурда хестагиша бинед чӣ хел хурда хестагӣ. ана инҳошон помидораша нахӯрдагӣ, огурциша нахӯрдагӣ. абдурахмон пиёз намехӯрад, пиёзоша гиронпарофтагӣ. анамин дастурхоне ки хушрӯ нишон дода будам, дидед. ана 4 донаш бургер монд. духтаро, ана ина влоги ҳақиқӣ мегӯм. чӣ хеле ки дидед ҳама ҷо бардак. ҳозир ужиное карда шудем. хестан хушам ба наум дошт, лекин ин кора накунид намешавад, ин корҳои пагава монда намешавад. боз ҳозир хеста секин меҳун дорем. ужиное карда шудем. имрӯз шавҳарам акор бевақт мебиёд. ҳозир меҳун дорем. вай ки омдан бояд бо дастурхон мекушоем. ана мехе карда то ҳамин бачаҳои даруни ҷогова дароварда хобаша барондана. ана мехе варши рӯи стол варши тоза намистад. инаша мегиранд мехӯранд, гизда мемонанд, инаша мебиёд, инаша мегирад. ана мехе ана ина влог мегӯянд духтаро. агар барои шумо маъқул шуда бошад, лайк мондана фаромӯш накунед духтаро. дугонаҳои азиз, ман бо шумо хайру хуш мекунам. дӯстони азиз, хайр то влоги оянда. боқӣ дар паноҳи худованд. хонободу сарбаланд бошед.